Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони азиз, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. Нафароне ки бори аввалан дар номерҳои поён буда барои реклама муроҷиат мекунем дӯстон. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, Калцавои Каленин дӯстон. Ана Калцавои Каленин, инҷо масҷид дӯстон. Хонаи навбатии мо аз ин тараф сар мешавад дӯстон, пеши мойка. Ростаки ҷои таксиҳо, ростаки 800 метр роҳ то даруни хона дӯстон. Мактаб, садид, масҷид, ҳама чизаш наздик аст дӯстон. То охири видеоро тамошо кунед, маълумоти пурашро медиҳем. Хоб дӯстони азиз, ана ба пеши хона баромадем дӯстон. Ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст. ҳозир даромада полни маълумоти пурашро ба навор мегирем, нишон медиҳем дӯстон. гуфтем хона қарор дорад дар ноҳияи Сино, Навободи Каленин, ай Калцавои ҳамон ҷое ки ба навор гирифтем, то даруни хонара 800 метр роҳ. ду аз 7 сотиқ замин дӯстон, 5 дар хона, 280 квадрат, ду ошёна аст дӯстон хона. Дар сари роҳ як ҳоҷатхона, ҷои дедонхона, инҷо барои ягон анҷомхона бочкаи дополнительный доранд. Об, свет ҳаст доимӣ. Септик аст дӯстон. ҳавли брусчатка, як кат дар ҳавлӣ ва дарахтҳои мевадиҳанда. Нашод чизи чораи хона договорное дӯстон, занг мезанед дар номеро, договор мекунед. Хоб якум ошёна, отдельно як дар, як зали калон аст дӯстон. Полош ду ошёна, ҳамаш ламинат. инҷо меҳмонхона аст дӯстон. ростаки дари дигараш медороем ба бинои ду ошёна. аз тарафи дасти чап якум дар кухня мешавад дӯстон. полаш кафе. инҷо биюнги дар санузел мешавад дӯстон, ҷои ҳоҷатхона ва душевор. ва ин ҷое ки мебинем дӯстон, инҷо ҷои сауна карда буданд. мақсад метавонем инҷо ҷои сауна кунем. аз тарафи дасти рост инҷо як ҷои анҷомхона, ҷои подвал бугем. Лестница ба тарафи дуюм ошёна. дар инҷо 4 дар хона аст дӯстон. як хона,
дуюмги хона, дуту кондисионер. Ростак як зали калон дигар меҳмонхона барои занона. Дар як мошина барои мардон ҳам буд, инаш барои занона. Тарафи ҳавлӣ аз ин тараф. ин хонаи чорумаш дар дуюм мошина, якто меҳмонхона, панҷум дар берун. Ҳамаш полош ламинатай, ҳамаш абой дорад. خب ҳамаи хонаро ба навор гирифтем дӯстон. Як бор дигар такрор мекунем ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, Калцавои Калинин дӯстон. То даруни ҳамин хонара 800 метр роҳ, Навободи Калинин меган ин тарафора. Замин 12 сотиқ, 5 дархона, 4 дархона дар дуюм мошина нишон додем, як дархонаи дигар зал дар якум мошина. 280 квадрат, септик. Нархи ин хона дӯстон $62,000 амрикоӣ. Хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. Муомила дорад дӯстон. Алиш ба ягон квартира коробка агар бошад, духонага алиш мешавад дӯстон, болои сум. Номерҳо барои тамос 934 70 01 10. WhatsApp дар ана ҳамин номер аст дӯстон. Як номер дигар мегирем 909 40 49 09. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед дӯстон, маълумоти пурраи хонаро соҳиб мулк медиҳад. хоб нашуд рекламаи хонаи фурӯшиятон дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. Обуна шуданро фаромӯш намекунем дӯстон. Лайк, комментариёро дастгирӣ мекунем дӯстон. хоб раҳмати калон барои диққат.